салом мегӯем ба ҳама муҳоҷирони меҳнатӣ. Ман инҷо бо такя ба Азия Плюс каме маълумот дар бораи тарзи нави имтиҳонсупорӣ барои гирифтани патент VNG ва RVP гуфта мегузарам. хуб, тавре ки мо медонем, бо фармоиши вазорати маорифи Федератсияи Русия аз 1 майи 2024 танҳо донишгоҳҳо метавонанд имтиҳон бигиранд аз муҳоҷирон барои гирифтани патент ва дигар ҳуҷҷатҳо. хуб, Азия Плюс бо аз ҳомии ҳуқуқ Валентина Чопкин ки ба муҳоҷирони корӣ бепул машварати ҳуқуқӣ медиҳад, дархост намудааст ки дар бораи акнун дар куҷо ва чӣ хел супоридани имтиҳонҳо маълумот диҳад. гуфта мешавад ки айни замон дар Русия танҳо дар 12 донишгоҳи ваколатдор ба қабули имтиҳон аз хориҷиён ва як ташкилоти назди ҳукумати Москав мавҷуд аст ки ман ҳоло рӯйхати онро дар экран мегузорам. ҳамчунин сайташро дар шарҳи якум менависам, силкаи сайтро. пеш аз ин бар мо гуфта буданд ки дар донишгоҳ устодон аз мо имтиҳон мегиранд, лекин гуфта мешавад ки дар донишгоҳҳо танҳо як нуқтаи маркази имтиҳонсупорӣ ташкил карданд ки дар он ҷо муҳоҷирон метавонанд имтиҳон супоранд. ва тавре гуфтем 12 донишгоҳ танҳо ҳуқуқи имтиҳон супориданро доранд, вале агар рафту шумо дар як шаҳре зиндагӣ мекунед ки дар он ҷо ин донишгоҳ нестанд, пас шумо метавонед ба маркази ваколатдори муҳоҷират, яъне ФМС муроҷиат кунед. дар он ҷо ҳамин нуқтаҳои имтиҳонсупорӣ яъне ки ташкил карда шуданд. имтиҳонҳо аз забони русӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ пулакиянд ва ман як рӯйхатро дидам. гуфта мешавад ки нархи имтиҳон ба сертификат вобаста аст. барои гирифтани патент нархи имтиҳон арзонтар аст. барои гирифтани иҷозаи зисти муваққатӣ яъне RVP, ҳуҷҷати иҷозаи зист VNG ё шаҳрвандӣ каме қиматтар аст. ва ман як нархномаро дидам, масалан дар баъзе ҷо аз 1300 рубл сарф мешавад, вале дар ҷои дигар то 10,000 аст. яъне одатан нархи миёна 4000 рубл гуфта шудааст. ва акнун Валентина Чупкин гуфтааст ки тайёршавӣ бефоида аст. дар имтиҳонҳо фаҳмиши умумӣ, нутқ, захираи калимаҳо ва донишҳои оддиро месанҷанд. масалан зимни гирифтани сертификат барои патент хондан ва нақли матн аз 15 сатр лозим аст. ҳамчунин аз шумо хоҳиш мекунад ки ба саволҳо дар бораи тарҷумаи ҳолатон ҷавоб диҳед. метавонад ҳамчунин дар он ҷо саволҳои оддӣ ҳам аз рӯзгор бошад. лекин ман дар ин масъала каме мехоҳам фикри худамро гӯям. албатта дар ин ҷо мегӯянд тайёрӣ зарур нест. ин аз рӯи таҷрибае ки пештар имтиҳон месупоридем аст ва чун дида истодаем ки тағйирот ворид шудааст ва ман тавсия медиҳам ба ҳар як шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия ҳастанд барои имтиҳон омодагӣ мебинанд, лоақал як маротиба таърихи Русияро бояд мо варақгардон кунем, конститутсияи Русияро бояд мо варақгардон кунем ва баъзе қонунҳои марбут ба мо, аз ҷумла қонун дар бораи буду боши шаҳрвандони хориҷӣ, фикр мекунам ҳамин гуна қонунҳо дар Русия ҳам ҳаст. ана ҳамин чизҳоро бояд мо ақаллан як маротиба варақгардон кунем, чунки мо намедонем ки дар имтиҳон аз мо асосан дар чӣ масъала мепурсанд. чунки пештар гуфта буданд ки аз таърихи Русия ва ҳуқуқҳо, қонуну санадҳои меъёрҳои ҳуқуқии Русия суолҷавоб карда мешавад. ва ман як нозукии дигарро фаҳмидам. ман конститутсияи Русияро як бор варақгардон кардаму барои мо дониш ҳуқуқӣ бисёр ёрдам мекунад, чунки баъзе аз бандҳои қонунҳои Русия ба қонунҳои Тоҷикистон бисёр мувофиқат мекунад ва мо масалан медонем ки як касро задан дар ҳама қонунҳо ин ҷиноят аст. ба ана ҳамин монанд ақаллан як маълумотҳои умумиро барои худатон, барои тайёрии худатон, барои яъне ҳифзи худатон, барои дастболо будани худатон як маълумоти умумиро гиред хубтар буд. ва гуфта мешавад ки шумо чанд боре ки мехоҳед марҳамат имтиҳон месупоред, вале ҳар дафъа пули онро пардохт мекунед ва ба назар гирифтан лозим аст ки барои гирифтани патенти корӣ муҳлати муайян муқаррар шудааст. масалан агар шумо патент нагирифтед, таҳсилро оғоз накардед ё иҷозаи зист дар Русияро дарёфт накардед, пас аз 90 шабона рӯз муҳлати аввали ба қайдгирии муҳоҷират бояд ба ватан баргардед. шумо танҳо баъди 90 шабона рӯз дубора ба Русия рафта метавонед. хориҷ шудану ворид кардан лозим нест, зеро ин вайрон кардани қонунгузории муҳоҷират шуморида мешавад. барои ин вуруд ба Русия ба муҳлати 5 сол манъ мешавад. хуб, дар ин бора ҳуқуқшиносо маълумоти бештар доранд ва агар дар миёни шумо ягон нафар ана ҳамин бандро агар хуб фаҳмид, хоҳиш мекунам дар комментария нависад то дигар муҳоҷирон низ фаҳманд.
خب به شما برای کار میخواهیم و بگذار سبکی در کار و در حاجتگذاری شما باشد.